ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, инъикоси чорабиниҳои муҳими илмии кишвар дар нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи илм. Дар студия Муҳиддини Муҳаммад Довуд. форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ масъулони ҳизбҳои сиёсии кишварҳои минтақа, коршиносон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандиро ҳафтаи равон дар шаҳри Душанбе ба ҳам овард. Форуми мазкур барои густариши муколамаи байниҳизбӣ, табодули таҷриба ва таҳкими ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни кишварҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. ба гуфтаи коршиносон, дар шароити ҷаҳони муосир таҳкими сулҳу субот, амнияти минтақа ва рушди муносибатҳои дӯстона аз ҷумлаи масъалаҳои муҳиме ба шумор мераванд, ки тавассути ҳамкориҳои пайваста ва муколамаи созанда метавон ба онҳо ноил гардид. шаҳри Душанбе мезбони форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ буда, намояндагони ҳизбҳои сиёсии кишварҳои минтақаро гирди ҳам овардааст. 11 июн дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ таҳти унвони ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ дар ҳушияи 35-солагии истиқлолии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар кори форум намояндагони ҳизбҳои сиёсии Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Беларус, Узбекистон ва Озарбойҷон, инчунин коршиносон, олимон, ҷавонон ва намояндагони воситаҳои ахбори умма иштирок намуданд. Зимни ҳамоиш масъалаҳои марбут ба нақши ҳизбҳои сиёсӣ дар таҳкими дӯстӣ ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд, густариши муколамаи байниҳизбӣ ва табодули таҷриба мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Ҳадаф аз баргузории форуми мазкур ва аҳамияти он дар таҳкими ҳамкориҳои байниҳизбиро иштирокчиёни ҳамоиш чунин арзёбӣ карданд. мо дида истодаем, ки дар тамоми соҳаҳо саҳми ҳизби халқи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз баръалотар шуда истодааст ва баргузории форуми мазкур идомаи мантиқии ҳамин раванд маҳсуб мешавад ва дар навбати аввал рабт дорад ба ҷашни умумимиллии мо, ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аст, ки имрӯз омодагиҳо барои таҷлили он дар тамоми кишвар бо сурат идома доранд ва роҳбарияти ҳизби халқи демократии ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ин самт нақша чорабиниҳоро амалӣ карда истодааст ва иштироки ҳаятҳои бонуфуз аз ҷумҳурии халқи Хитой, аз Федератсияи Россия, аз ҷумҳурии Узбекистон, аз ҷумҳурии Беларус, ҷумҳурии Озарбойҷон далели он аст, ки воқеан ҳам дар хориҷи кишвар низ ба ҳизби халқи демократии ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ва эҳтиром хеле хос аст. Баргузории ин чорабинӣ марҳилаи сифатан нави ҳамкориҳоро дар тамоми самтҳо хоса ҳамкориҳои ҳизбӣ оғоз мебахшад ва боварӣ дорем, ки баргузории форум баҳри боло рафтани мақоми манзарати кишвари мо дар хориҷи кишвар яъне такони ҷиддӣ мебахшад. иштирокчиёни форум ҳамчунин масъалаҳои вобаста ба таҳкими сулҳу субот, амнияти минтақа, рушди ҳамкориҳои иқтисодию гуманитарӣ ва нақши ҳизбҳои сиёсиро дар тавсеяи муносибатҳои байнидавлатӣ мавриди муҳокима қарор доданд. таъкид гардид, ки муколамаи созанда ва ҳамкории пайваста метавонанд ба рушди устувор ва таҳкими фазои эътимод байни кишварҳо мусоидат намоянд. ёдовар мешавем, ки дар доираи барномаи форум иштирокчиён аз нерӯгоҳи барқии обии Норак ба номи Турсун Улҷабоев, сарбанди он ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди боғи анори шаҳри Норак боздид намуданд. меҳмонон ҳамчунин бо намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои истеҳсолии кишвар шинос шуданд.